ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони Акои Файзалӣ. Ман шогирди Акои Файзалӣ 3 майи соли 2019 бо ҳамроҳии Акои Файзалӣ устози азизам канал кушодем барои ман. Ман рости гап ягон хеле ҳунари бисёрам надоштам. Аз наворҳои ҳамон кас дида чанд намуд корт сохтам. хеле бисёр ҳунарҳое аз ҳамон кас ёд гирифтам. устози аввалини ман ҳамон кас, ҳамин канали мана кушода ҳамон кас додан. дӯстони азиз, манам хеле кортҳо сохтем, ҳамеша хушрӯй карда навор кардагӣ. дар каналамон мондагӣ бо инҷа ба ном менависонем. қасд тӯҳфа тайёр мекунем дӯстони азиз, намефурӯшем. боз барои китоби Қуръон хондан манам хеле лафт сохтем. Ман ҳамеша аз аввал то охиреша тарзи сохтанаша навор кардагӣ. дар каналам метавонед даромада тамошо кунед. номи канали ман Беҳрӯз Шукуровзанин мебурод. хай комментарий ба закрепид мекунем каналро. хай дӯстони азиз, барои Акои Файзалӣ гуфтанӣ ҳастам. ҳазор раҳмат барои наворҳояшон. хай он кас сар аз зиқ шудин, наворбардорӣ бас мекардин. худо агар хоҳад мо ба ватан равем, ҳатман ба меҳмонӣ меравем пеши Акои Файзалӣ. навор мекунем боз аз он манзараҳои зебои тарафҳои Акои Файзалӣ. устози азиз, ҳай дӯстони азиз, манам хеле хоҳитон, манам хеле ҳунарҳо ва Тоҷикистон меравем. дӯстони азиз, манзараҳои зебои Тоҷикистонро, чизҳои дилхоҳи шуморо навор карда парохта мегирем. дӯстони азиз, марҳамат, канали мо ба дароин тамошо кунен. номи канал Беҳрӯз Шукуров. ман шогирди 12-уми Акои Файзалӣ. бо дастгирии ҳамон кас ман ба ин рӯзор расидам. ҳазор раҳмат. ман аз устози азизам миннатдор. ин некиҳое ки дар ман кардан аз фаромӯш намекунам. дӯстони азиз, ман ростига бахтам намегирифт. ягон чиза устоз ҳама чизро барои ман ёд додан, омӯзондан. худо агар хоҳад дар шикора дар канали мо якун бо ҳамроҳӣ бо дастгири Акои Файзалӣ наворҳои назм карда, хушрӯй карда пешниҳоди шумо мекунем. дӯстони азиз, ва дар куҷое бошен, ҳамеша хоҳ дар ватан, хоҳ берун аз ватан, ҳамеша худованд нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, дар дилотон чӣ орзуе дорен, ҷомеъ амал пӯшад. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда.